қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон зодаи даврони соҳибистиқлолӣ ва яке аз дастовардҳои муҳими миллат мебошанд. аз рӯзҳои аввали таъсис, ҳайати кории ин ниҳод вазифаи муқаддасу пурифтихори ҳифзи истиқлолияти давлат ва таъмини сулҳу суботро ба зиммаи худ гирифтанд. роҳбарияти олии мамлакат аз лаҳзаи ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ташкили артиши миллиро дар маркази таваҷҷуҳи худ қарор дод. зарурати таъсиси артиши миллӣ 9 сентябри соли 1991 дар қарори шӯрои олии кишвар дар бораи эълонияи истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид карда шуд. дар иҷлосияи таърихии 16 шӯрои олӣ масъалаи таъсиси қувваҳои мусаллаҳ ба миён гузошта шуд ва 18 декабри соли 1992 фармони раёсати шӯрои олӣ дар бораи таъсиси артиши миллӣ ба имзо расид. артиши миллӣ нақши муҳим дар бунёд ва таҳкими истиқлолияти давлатӣ дорад. дастовардҳои он натиҷаи заҳмати фарзандони фидокори миллат дар ҳифзи ҳар ваҷаб хоки сарзамини Тоҷикистон мебошанд. дар байни ин фарзандони шуҷои ватан, роҳбарони ҷавон ва кормандони боинтизому содиқ мавқеи хоса доранд, ки дар роҳи ҳифзи истиқлол ва таъмини амнияти давлат саҳми арзанда мегузоранд. дар ин самт метавон подполковники милитсия Муҳаммад Саъдиро мисол овард. муҳаммад Саъдӣ ҷавони шуҷоъу далери мақомоти корҳои дохилии мамлакат соли 2008 донишгоҳи Славянии Русия ва Тоҷикистонро бо ихтисоси ҳуқуқшиносӣ хатм кардааст. солҳои 2008-2011 зинаи аспиранти Институти шарқшиносӣ ва мероси хаттии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон буд. аз моҳи сентябри соли 2014 Муҳаммад Саъдӣ дар мақомоти корҳои дохилӣ фаъолиятро оғоз намуд. ӯ ҳангоми фаъолияти хизматӣ худро корманди боинтизом ва донишманд нишон дода, дар чорабиниҳои илмӣ ва методӣ фаъолона иштирок менамояд. интихоби пешаи ӯ дар мақомоти корҳои дохилӣ шаҳодат медиҳад, ки ӯ садоқатманд ва дорои рӯҳияи баланди ватандорӣ ва масъулиятшиносӣ мебошад. дар таҳқиқоти илмии худ Муҳаммад Саъдӣ самтҳои асосии сиёсӣ ва муносибатҳои байналмилалӣ, амнияти минтақавӣ ва миллӣ, сиёсати хориҷӣ ва рамзҳои сиёсиро омӯхтааст. ӯ зиёда аз 10 дастури методӣ, 2 монография ва 20 мақола таҳия карда, рисолаи номзадиашро соли 2011 ҳимоя намуда, дар соли 2025 дараҷаи илмии доктори илмҳои сиёсиро сазовор гардидааст. фаъолияти илмии Муҳаммад Саъдӣ бо равиши таҳқиқоти амиқ, таҳлили муосири равандҳои сиёсӣ ва баррасии ҳамаҷонибаи масъалаҳои муҳими амниятӣ ва сиёсати хориҷӣ фарқ мекунад. осори илмии ӯ на танҳо ба ғанӣ гардидани захираи назариявии илми сиёсатшиносӣ мусоидат намуданд, балки дар омӯзиши амалии равандҳои сиёсӣ ва муносибатҳои байналмилалӣ низ аҳамияти хоса доранд. бо тай намудани зинаҳои пайдарпай илмӣ ва расидан ба дараҷаи доктори илмҳои сиёсӣ, ӯ худро ҳамчун муҳаққиқи нуктасанҷ, мутахассиси варзида ва саҳмгузори фаъоли рушди илми сиёсати муосир муаррифӣ намудааст. фаъолияти илмӣ тадқиқотии ӯ имрӯз низ дар самти таҳкими афкори илмӣ, рушди мактаби сиёсӣ ва омодасозии кадрҳои илмии ҷавон идома дорад. рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ба истилоҳ артиши миллӣ, барои шумо ҳамчун шаҳрванди ватандӯсту хештаншинос чӣ аҳамияти хос дорад? рӯзи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон барои ман ҳамчун корманди вазорати корҳои дохилӣ на танҳо як ҷашн аст, балки ин як савганд, садоқат, як рамзи садоқат ба ватан, як ҷасурӣ, ҷавонмардӣ ва таъмини сулҳу осоиштагии кишвар ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ ҳар сол ин рӯз дар кишвар
таҷлил карда мешавад, яъне ки бо ифтихор ҷашн гирифта мешавад ки он ёдгорӣ аз таърихи гузаштаи миллат, муборизаи мардум барои озодӣ, истиқлолият, нақши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таъсис ва бунёди артиши миллӣ ва моҳияти соҳибистиқлолии давлатро бозгӯ мекунад. ҳамчун шаҳрванди ватандӯст ман ба қувваҳои мусаллаҳ ҳамчун як сипари боэътимод нигоҳ мекунам. ин ниҳод ки аз ҷониби фарзандони фидокори ин миллат ҳифз карда мешавад, кафолати амнияти марзу буми кишвар ва ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон ва рушди устувори кишвар мебошад. муҳаммад Саъдӣ беш аз 10 сол мешавад ки ба ҳайси яке аз омӯзгорони хеле донишманд, ватандӯст, меҳанпарвар дар кафедраи фанҳои ҷамъиятӣ Академияи Вазорати корҳои дохилӣ кору фаъолият мекунад. ҳамчун инсон хеле нексиришт, мулоҳизакор, хоксор, аз донишҳои самти тахассусӣ ва аз донишҳои сиёсиву фарҳангӣ хуб бохабар ҳастанд. дар коллективи Академияи Вазорати корҳои дохилӣ мақому манзилати хоса касб карданд. лутфу меҳрубонии зиёд нисбати шогирдони худ доранд ва дар маҷмӯъ ҳамчун шахси комил, инсони созанда муаррифӣ мешаванд аз ҷониби ҳаммо, ҳамчун ба ҳайси истод, ҳамкор ва ҳам дигар ҳамкасбони муҳтарами мо. саҳифаи ҳаёти шуморо варақгардон мекунем. чаро маҳз касби хизмати давлатиро барои худ пеша кардед? касби хизмати давлатӣ ва фаъолияти худ дар мақомоти корҳои дохилӣ ин як масъулиятшиносӣ, як эҳсоси амиқи масъулиятшиносӣ дар назди ҷомеа ва ватани азизам бармеояд. ин як гӯем ки интихоби тасодуфӣ набуд, балки як қароре ки дар асоси мушоҳидаҳои тӯлонӣ ва арзёбии имкониятҳои мавҷуда буда. мехостам ки ҳамеша дар ҳифзи ватан, манфиатҳои миллӣ ва хизмат ба ватанам саҳми худро гузорам. бинобар ин ман ҳамин фаъолиятро дар ҳамин сохтор, яъне ки сохтори қудратӣ ки ба он мақомоти корҳои дохилӣ, амниятӣ ва артиши миллӣ дохил мешаванд, ки онҳо бояд тартиботи қонуният, ҳифзи ҳуқуқи шаҳрвандонро таъмин намоянд. ба ҳамин хотир, ба хотири таъмини адолат, ба хотири нақши худро дар ана ҳамин рушду инкишофи давлатамон гузоштан, ҳамин касбро интихоб намудам. волидон аз интихобатон чизе намегуфтанд? мо дар хонаи омӯзгор ба воя расидем ва падарам ки омӯзгор буданд, дар тарбияи мо, дар тарбияи ватандӯстии мо бисёр як нақши муҳим доштанд. он кас бо амали худ ҳамчун як омӯзгор, ҳамчун як педагог доим дар бораи ватандӯстӣ, дар бораи ифтихор доштан аз миллат, аз кишвари худ суҳбат мекарданд. сари як дастархон вақте ки ҷамъ меомадем, доимо дар ҳамин бора хизмат мекарданд ва барои интихоби касб барои мо як озодӣ дода буданд ва мегуфтанд ки ҳар кадоми шумо агар ки кадом як касберо ки интихоб мекунед, ин интихоби шумо аст. бинобар ин волидонам монеа намешуданд ҳеҷ гоҳ, чунки дар айни ҳоле ки ман ҳам дар корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҳастам ва ҳамун касби гӯем ки падарӣ ки доштем, яъне ки омӯзгорӣ, муаллимӣ дар Академияи Вазорати корҳои дохилӣ низ дар баробари корманди хизматчии давлатӣ будам. боз мо ба курсантон, шунавандагон, яъне ки ба насли нави кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дарс мегӯем ва инчунин дар таъмин намудани тартиботи ҷамъиятӣ нақши худро мегузорем. муҳаммад Саъдӣ Абдураҳмон, подполковники милитсия, доктори илмҳои сиёсӣ, яке аз шахсиятҳое мебошад ки дар таълиму тарбияи насли наврас, бахусус дар таълиму тарбияи курсантон ва шунавандагон саҳми арзанда дорад. устод дар ташаккули ҷаҳонбинии сиёсиву ҳуқуқӣ ва тафаккури касбии шунавандагону курсантон нақш ва мавқеи хос дорад. устод омӯзгори пуртаҷриба ва масъулиятшинос
дар муҳити илмию тарбиявию таълимии академияи вазорати корҳои дохилӣ ва берун аз он шинохта шудааст. устод дар раванди таълим ба масъалаҳои давлатдории миллӣ, ҳуввияти миллӣ, қонуният, пойдор будани ҳуқуқу озодиҳои конститутсионии инсон ва шаҳрванд таваҷҷӯҳи хос медиҳад. бояд тазаккур дод ки нақш ва мавқеи устод дар омода намудани кадрҳои баландихтисоси мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бахусус мақомоти корҳои дохилӣ саҳми арзанда дорад. мо омӯзгорони ҷавон бахусус дар самти таълим ва тарбия аз устод таҷрибаи бой гирифта истодаем. фаъолияти кориро аз куҷо оғоз кардед? баъди оне ки мо донишгоҳро хатм кардем, ҳуҷҷатҳои худамро ба аспирантураи Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ба Институти шарқшиносӣ ва мероси хаттӣ дар шуъбаи таърих ва таҳқиқи низоъҳои минтақавӣ супоридам. Дар он ҷа ба ҳайси аспирант 3 сол таҳсил кардам ва баъди хатми аспирантура, яъне ки ҳимоя намудани рисолаи номзадиам, маро ба кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон даъват кардам ва дар риёсати ҳамкории байналмилалӣ фаъолият кардам. баъди як муҳлати муайян дар он ҷо фаъолият намудан, ба маркази методии таълимии кумитаи ҳолатҳои фавқулодда равон гардидам ва дар он ҷо ба ҳайси афсар муаллим, омӯзгор, муаллим ва муаллими калон фаъолият намудам ва аз соли 2014 инҷониб ман ба Академияи вазорати корҳои дохилӣ омада дар вазифаи датсен фаъолият намудам ва дар ин вазифа боз ҳам таҷрибаи илмии педагогии худро ғанӣ гардона дар таълиму тарбияи шогирдон нақш гузоштем ва ҳамчунин ҳамин корҳои моро дидан роҳбарияти академия моро ба ҳайси сардори кафедра пешниҳод карданд ки аз соли 2020 то ин ҷониб ҳамчун сардори кафедраи фанҳои ҷамъиятӣ фаъолият менамоям дар Академияи вазорати корҳои дохилӣ. рисолаи илмии шумо ба масъалаҳои муҳими сиёсӣ бахшида шудааст. метавонем аз мавзӯи рисолаи илмиятон пурсон шавем? рисолаи илмии ман яъне ки дар бораи рамзҳои сиёсӣ ҳамчун технологияи сафарбарнамоии сиёсӣ дар раванди идоракунии давлатӣ дар шароити ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шудааст ки дар ин рисола мо пеш аз ҳама дар бораи мана ҳамин истифода намудани рамзҳои сиёсӣ ҳамчун як технологияи сафарбарнамоии сиёсӣ ки ин рамзҳо бештар барои муттаҳид намудан, сафарбар намудани мардум, ҳамгироии мардум, якдилии мардум бисёр хизмати муҳим, бисёр нақши муҳим доранд. онҳоро мо мавриди омӯзиш қарор додем. масалан агар яке аз ҳамин рамзҳои муҳими сиёсӣ давлати миллӣ моро масалан агар дар бораш суҳбат кунем, масалан парчам ки 3 рахе ки он дорад, ин таҷассумгари мана ҳамин фарҳанг, таҷассумгари таърихи миллати тоҷик аз замони қадим то ба имрӯз, аз ҳамин 3 ранге ки имрӯз дар парчам аст, тафсирҳои гуногун дорад. яке аз тафсирҳое ки дар бораи он аст, тибқи маълумотҳои авасто ки дар он ҷа мегӯяд ки мардуми Осиёи миёна ва Эронро ба 3 табақа тақсим мекарданд ва як қисми алоҳидаи ана ҳамин мардуми Осиёи миёна ки онҳо либосҳои сурх мепӯшиданд. ҳамин ранги сурх ин нишон аз ҳамон даврони бостон аст ки онҳо низомиён буданд ки фақат онҳо барои ҳифзи ватан, барои ҳимояи давлат, барои ҳимояи кишвар фаъолият мекард. ин як табақаи алоҳида фақат барои ана ҳамин чӣ мегӯянд, барои ҳифзи мана ҳамун давлат буданд. як табақаи дигар ки масалан дар ҳамин парчами мо имрӯз таҷассум ёфтааст, ин рамзи парчам, ин сафед аст ки дар ҳамун даврон ин либоси, агар либоси сурхро низомиён мепӯшиданд, либоси сафед донишмандон мепӯшиданд. яъне ки нафарон як табақаи алоҳида буданд ки онҳо донишманд буданд. либоси сафед ин нишонаи як табақаи як гурӯҳи алоҳидаи одамон. дар он давра мо қабли таърих инсонҳо дар як ҳолати ибтидоӣ зиндагӣ мекарданд, лекин мардуми мо бинед ки аллакай дар ҳамон даврон мана ҳамин олимон, донишмандонро бо як
табақаи алоҳида ҷудо карда буданд ки онҳоро эҳтиром мекарданд. ранги сабз бошад, ин мардум яъне ки деҳқон, яъне ки як табақаи сеюм деҳқон буданд. инҳо ба корҳои барзагарӣ, баъзан касоне ки ба манами корҳои хоҷагӣ, корҳои заминдорӣ машғул аст. агар ин рамзҳоро мо ҳама инҳоро баррасӣ кунем, бо ҳам бисёр алоқамандӣ дорад. ҳамин тафсире ки имрӯз аз ҳамин парчами мо ҳастанд, мегӯянд ки ранги сурх ин нишонаи муборизаҳои мардуми тоҷик аз замонҳои қадим барои ба даст овардани мана ҳамин озодӣ, истиқлолият аст. ранги сафед бошад, ин ранги бахт, ранги зиндагии шоиста, зиндагии хуб. ранги сабз ин сарсабзии кишвари азизамонро нишон медиҳад. ҳатто ҳамин масъалаҳои ҳамин рамзҳоро бештар мо баррасӣ кардем ва рамзҳое ки бисёр дар ҷомеа вомехӯранд. масалан мегӯяд ки яке аз рамзҳои дигари сиёсӣ ин ҳамин чӣ мегӯянд суруди миллӣ аст ки дар он ҷамъ мегӯяд ки як қисмат шуда мегӯяд ки ба зери парчами ту саф кашидаем. яъне ки ин рамзҳо орзуву омоли чандин асраи миллати тоҷикро нишон медиҳанд ки ба зери парчами ту саф кашидаем. яъне ҳар як низомӣ медонад ки саф кашидан чӣ маъне дорад. яъне саф кашидан яъне омода будан барои иҷрои ман ҳамун фармонҳое ки аз ҷониби сарфармондаи кулли қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва фармондеҳони бевосита дода мешавад. иҷрои онҳо, иҷрои ман ҳамун фармонҳо барои ҳифзи ватан, ҳифзи кишвар. яъне ки ҳамин суруди миллӣ мана ҳаминҷа нишон медиҳад ки ман ҳамин парчам як ҷойгоҳи махсус дорад ки миллати тоҷикро дар ана ҳамин ҷо бо анамин тавассути анаминҳо бо ҳам муттаҳид мекунад. ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз ҳамон давлатҳое ҳастанд ки аъзои созмони милали муттаҳид аст ва парчами кишвари мо дар ана ҳамин созмони милали муттаҳид парафшонӣ мекунад ки ин боиси ифтихор ва арҷгузории ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ аст. муҳаммад Саъдӣ дар Академияи Вазорати Корҳои Дохилӣ чанд як сол муқаддамтар дараҷаи илмии номзади илмҳои сиёсӣ доштанд. бо кӯшишу талоши пайгирона ки дар муҳлати 5-6 соли охир ба фаъолияти илмии иҷодӣ барои ба даст овардани дараҷаи илми доктори илмҳои сиёсӣ кӯшиш карданд ва махсус вобаста ба самти рамзҳои давлатӣ хеле дастурҳои таълимӣ, мақолаҳои илмӣ ба таб расонданд ва дар барномаҳои илмие ки дар Академияи Вазорати Корҳои Дохилӣ ҳамчун яке аз самтҳои рушди илмӣ академия маҳсуб меёбанд фаъолона ширкат варзиданд ва шарафмандона дар соли 2025 ба дараҷаи илми доктори илм мушарраф гардиданд ки ин дар шароити муосир ва дар тамоми давра барои омӯзгор, барои ҳайати профессорону омӯзгорон ин албатта як дастоварди бузург аст ва мо боварӣ комил дорем ки ин дастовардҳо ба Муҳаммад Саъдӣ даст медиҳанд ки минбаъд аз донишҳои ба дастоварда дар таълиму тарбияи кадрҳои илмӣ дар ҳамин самт кӯшиш ба харҷ дода саҳмгузор мешаванд ки минбаъд дар ин самт бо соҳиби шогирдони худ соҳиб мактаб бошанд ва дар рушди илми тоҷик саҳми арзанда гузоранд. албатта ба даст овардани рутбаи ҳарбӣ барои хизматчии давлатӣ ин кори ниҳоят масъулиятнок аст. чӣ талош кардем ки имрӯз ба ҳамин рутбаи подполковникӣ расидем? вақте ки мо дар кумитаи ҳолатҳои фавқулодда хизмат менамудем, аввалин рутбае ки барои камина додан ин рутбаи ман ҳамин лейтенантӣ буд. аввалин рутбае ки мегирӣ ин дар як ҳолати на танҳо як ҳолати маросимӣ аст, балки як рамзи эътимод ва эътирофи ҷомеа ва давлат аст. яъне ки ин нишон медиҳад ки ҳамин роҳе ки ман тай намудам ин роҳ роҳи дуруст аст. яъне роҳе ҳаст ки ман барои ватан, барои кишвар, барои миллатам хизмат мекунам. гирифтани ҳар як рутбаи навбатӣ барои ман ин боз як масъулияти навбатӣ аст. як масъулияте аст ки бояд ки ман тавонам ки боз дар назди кишварам софдилона ва содиқона хизмат намоям.
من рутбаҳое ки гирифтам рутбаи лейтенант калон ва баъде ки ба академия вазорати корҳои дохилӣ омадам, дар инҷа рутбаи майорӣ гирифтам. Баъди 4 соли хизмат дар мақомоти корҳои дохилӣ ва ба вазифаи сардори кафедра таъин гардиданам, рутбаи подполковникӣ гирифтам. имрӯз ман аз он хушҳол ҳастам ки дар як фазои сулҳу осоиштагӣ дар як кишвари обод барои ватанам, барои кишварам хизмат мекунам ва давлат, кишвар, миллат ҳам хизматҳои моро қадр намуда моро бо ана ҳамин мукофотҳои давлатӣ ва ифтихорномаҳо, инчунин рутбаҳои навбатӣ сарфароз мегардонанд. шумо муаллифи китобҳо, монографияҳо ва мақолаҳои зиёди илмӣ ҳастед. ба андешаи шумо нақши таълиф дар рушди тафаккури илмии ҷомеа дар чӣ ифода меёбад? таълиф ин худ инъикосгари фарҳанги ҷомеа мебошад. Дар ҷомеа ки китобҳо ва мақолаҳо қадр карда мешавад, нашри онҳо қадр карда мешавад, дар ин ҷомеа пешрафт, дар ин ҷомеа рушди илм ба вуҷуд меояд. дар тӯли ана ҳамин фаъолияти педагогии илмиам ки аз ҳамин замоне ки ба ҳайси муаллим, омӯзгор кор фаъолият мекунам, беш аз 60 мақолаҳои илмӣ ва публисистӣ таълиф намудам ва зиёда аз 20 дастуру воситаҳои таълимӣ, 4 монография ва дигар воситаҳои таълимиро ба нашр расонидам ки инҳо бошанд дар ана ҳамун фарҳанги таълиф, яъне ки дар ана ҳамун рушди дониш нақши худро дар академия ва дар байни муҳассилон мегузоранд. муҳаммад Саъдӣ Абдураҳмон, доктори илмҳои сиёсӣ, подполковники милитсия, ҳамчун як шахси ватандӯст, фидокор, содиқ ба халқу миллат аст. ҳамчун омӯзгор ҳалиму меҳрубон, ғамхор нисбати шогирдон, нисбати мутахассисони ояндаи, яъне кадрҳои ояндаи мақомоти корҳои дохилӣ бисёр як саъю кӯшишҳои зиёд мекунад ва мехоҳад саҳми беандозаи худро дар тайёр кардани мутахассисон ва ё ин ки ба истилоҳи дигар кадрҳои ояндаи мақомоти корҳои дохилӣ саҳми худро гузорад. мақолаҳои устод ҳам мақолаҳои публицистӣ ва ҳам мақолаҳои илмӣ дар мавзӯи сиёсат, бештар ба сиёсати имрӯзаи ҳукумату давлат равона карда шудааст. як монография дорам ба мавзӯи рамзҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун як муаррифгари сиёсати давлату ҳукумат ҳам хеле як монография дорам. ман мутолиа карда ҳастам, бисёр муқаддасоти миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар он ҷо дарк кардааст. мақолаҳои илмию публицистии устод Муҳаммад Саъдӣ бисёр мавзӯъҳои актуалӣ, яъне мубрами имрӯз аст. муҳимтарин дастоварди илмии шумо то имрӯз кадом аст? ҳамаи дастовардҳое ки ман дорам бисёр муҳим ҳастанд. анамун аввалин қадамҳое ки аллакай ба анамин самти илм инсон мегузорад, ин анҷом додан ё ки омода намудани диссертатсияи номзадӣ аст ки ин як қадаме аст ки бисёр мушкил аст барои як инсон. бинобар ин фикр мекунам ки ҳамаи ана ҳамин тадқиқотҳое ки анҷом додам барои ман бисёр муҳим ҳастанд. шуруъ аз ана ҳамин рисолаи номзадиам ва баъд аз он ки дигар дастуру воситаҳое ки мо фаъолият кардем, агар инҳо намешуданд, инҳо мо то дараҷаи доктори илм омада намерасидем. ба ҳамин хотир ҳамаи онҳо муҳим аст, аммо барои як омӯзгор, барои як педагог, як муҳаққиқ ин як орзу аст ки онҳо ба ҳамин дараҷа расанд. ман ба фикр мекунам ки расидан ба ҳамин унвонам, ба ҳамин дараҷаи илмии докториям бисёр барои ман муҳим аст, чунки доктори илм шудан бисёр як масъулияти баландро талаб мекунад ки як инсон бояд ки ба ана ҳамун талаботҳое ки нисбат ба ин дараҷа ҳаст бояд ҷавобгӯ бошад. бинобар ин фикр мекунам ки дар баробари дигар дастовардҳое ки дорам, ҳимоя намудани рисолаи докториям дар мавзӯи
рамзҳои сиёсӣ ҳамчун технология сафарбарнамои сиёсӣ дар раванди идоракунии давлатӣ дар шароити ҷумҳурии Тоҷикистон бароям бисёр муҳим аст дар баробари дигар дастовардҳое ки дорам. ман дар симои устод ояндаи дурахшона дида метавонам. Дар симои устод ҳамчун як шахсияте ки мавқеи ӯ на танҳо дар академия, балки берун аз академия, берун аз ҷумҳурӣ, дар самти сиёсат, дар самти таълиму тарбия ва омода намудани кадрҳои баландихтисос дар рақобат ба анамон мутахассисони байналмилалӣ ман дида метавонам. мо бо устод боварӣ дорем. Ҳар дастуру супоришҳое ки устод ба мо медиҳад, ҳар як тавсияҳое ки устод ба мо медиҳад, мо дар таҷриба ӯро истифода мебарем ва ӯ мусбӣ арзёбӣ карда мешавад. бо дастранҷҳои илмии худ, мақолаҳои соҳавӣ боре дар ягон конфронсҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок кардаед? мо ки омӯзгор ҳастем, муаллим ҳастем, мо доим дар ҳамин ҳудуди академия ва берун аз он дар чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, сатҳи байналмилалӣ ширкат мекунем. аз ҷумла дар чорабиниҳое ки байни академия, вазорати корҳои дохилӣ, яъне муассисаҳои дорои хусусияти низомӣ доштаи масалан Федератсияи Русия ки дигар кишварҳо ҳам иштирок мекунанд, дар он ҷамъ дар ҳамин мавзӯъҳои каҷрафтории ҷавонон ва наврасон, дар он ҷо ки конференсияҳои байналмилалӣ ки ҳарсола мешавад, мо ҳарсола дар ана ҳамин конференсияҳои дорои хусусияти касбии мо ҳастанд, ҳарсола дар он ҷо иштирок мекунем ва як дастури таълимӣ низ дар бораи мана ҳамин каҷрафтории ҷавонон ва наврасон таълиф намудем ки инро мо дар ҳамон конференсия муаррифӣ намудем, яъне ки мавқеи Тоҷикистонро дар ҳамин самти таҳқиқ ва омӯзиши масъалаҳои каҷрафтории ҷавонон дар он ҷо муаррифӣ намудем ки ин боиси ифтихори мо аст ки мо тавонистем ки Тоҷикистонро бо чунин як дастовард дар ин конференсияи байналмилалӣ муаррифӣ намоем. муҳаммад саъдӣ дар конференсияҳои байналмилалӣ сатҳи баланд иштирок карданд, махсус дар шароити муосир ки технологияи муосири телекоммуникатсионӣ дар рушду такомул аст, чӣ хеле ҳамагон медонем. Ба пайваста ба чӣ ба таври маҷозӣ ва чӣ ба таври воқеӣ дар конференсияҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок карданд. Аз он ҷумла ҳамкории онҳо бо ҷумҳурии ҳамсояи Ӯзбекистон дар ин самт бисёр пайваста ва муқтадир аст. Инчунин дар шакли маҷозӣ ва то бо дигар давлатҳои муштаракулманофеъ, аз он ҷумла бо Федератсияи Русия вобаста ба самти фаъолияти худ саҳмгузор ва муаррифгари Академияи Вазорати Корҳои Дохилӣ буданд. ба ҷавононе ки мехоҳанд пайрави касби шумо бошанд чӣ тавсияҳо медиҳед? барои ҷавонон, яъне ки ҳам хизматчии низомӣ, ҳам хизматчии мақомоти корҳои дохилӣ ва ҳам муаллим будан, ҳам корманди соҳаи илм будан, яъне ки муҳаққиқ будан бисёр мушкил аст. аммо ба онҳо тавсияам ҳамин аст ки бояд ки онҳо масъулиятшиносиашон боз ҳам бештар гарданд, яъне ки ба омӯзиши илмҳо, ба омӯзиши илм машғул гарданд. ҳар як ҷавони имрӯза бояд ки мана ҳамин забондон бошад, на кам аз 2 забон, забонҳои русӣ ва англисиро дар сатҳи муошират ва дар сатҳи олӣ, агар ки мехоҳад ки муаллим бошад, мехоҳад омӯзгор бошад, корманди мақомот бошад, ин 2 фаъолияте ҳастанд ки аз ҳам фарқ кунанд, леки бо ҳам алоқамандӣ доранд. яъне ки барои саривақт иҷро кардани мана ҳамин масъулиятҳое ки дар 2 самт бошад, бояд ки бисёр мана ҳамин масъул бошанд, вақтшинос бошанд, мақсадҳое ки дар наздашон мегузоранд, онҳоро бояд ки саривақт иҷро намоянд ва дар фаъолияти худ ахлоқманд бошанд, яъне ки принсипҳои ахлоқиро риоя бикунанд. агар ана ҳамин принсипҳои ахлоқиро риоя бикунанд ва аз мактаби давлатдории пешвои муаззами миллат дар фаъолияти худ ки барои рушди ҷавонон, барои ояндаи онҳо бисёр тавсияҳои хуб дар он ҷо оварда шудааст, истифода баранд, ин аст
ана ҳамун маслиҳатҳои мо бо ана ҳамун ҷавононе ки имрӯз мехоҳанд ки мана ҳамин корманди мақомот шаванд. Чунки корманди мақомот шудан ин як ифтихор аст, чунки мо барои ватан, барои миллат, барои кишвар хизмат мекунем, барои давлати худамон хизмат мекунем. фикр мекунам ки ҳар як ҷавоне ки мехоҳад корманди мақомоти корҳои дохилӣ шавад, ин имкониятро дорад ва бояд фақат аз болои худ кор кунад. бо ҳамин метавонад ки мана ҳамин пайрави ҳамин касб, яъне пайрави касби омӯзгорӣ ва корманди мақомоти корҳои дохилӣ шуда метавонад. имрӯз дар сартосари ҷумҳурии тоҷикистони биштосои мо рӯзи артиши миллӣ тантана дорад. ба ҳамкасбони худ чӣ гуфтаниҳо доред? мо ҳар як корманди мақомотҳои интизомӣ бояд ифтихор кунем ки дар ана ҳамин гуна як мақомоти интизомӣ хизмат мекунем барои ватанмон, барои кишвармон. ба ҳамин хотир ба ҳамаи он родмардон, ба ҳамаи он нафароне ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шабонарӯзӣ хизмат намуда истоданд, барои онҳо саломатӣ, бахт хоҳон ҳастанд ва дар ҳимояи амнияти ватани азизамон барои онҳо муваффақиятҳоро таманно дорам ва бигзор ки дар ҳавои ватани азизамон ҳеҷ ғуборе набошад ва ҳамеша тоҷикистон бо анами сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат рушду инкишоф ёбад. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ва хизматчиёни содиқ мисли муҳаммад Саъдӣ намунаи ибрат мебошанд. онҳо бо шуҷоат, садоқат ва ҳисси баланди масъулият, истиқлолияти давлат, сулҳу субот ва амнияти ватани азизамонро таъмин менамоянд. ҳар як хизматчӣ ба монанди доктори илмҳои сиёсӣ муҳаммад Саъдӣ бо хизмати содиқона ва масъулиятшиносӣ саҳми арзанда дар рушди ҳар ваҷаб хоки тоҷикистон мегузорад. ифтихор ва арҷгузорӣ ба хизматҳои чунин фарзандони бароманди диёр маҳз ба хотири таҳкими истиқлол, устувории давлат ва пойдории амнияти миллӣ ҷорӣ аст. рӯзи қувваҳои мусаллаҳ ба мо хотиррасон мекунад ки ҳар хизматчӣ на танҳо ҳимоягари марз ва давлати мо, балки намунаи садоқат, масъулият ва арҷгузории миллӣ мебошад. ҳифзи ватан ва устувории истиқлол вазифаи муқаддас ва бузург аст ва фарзандони содиқ мисли муҳаммад Саъдӣ ин вазифаро бо шараф ва шуҷоат иҷро менамоянд. ин далели он аст ки қувваҳои мусаллаҳ ва хизматчиёни содиқ на танҳо рамзи қудрат ва ҳифзи ватан, балки ифодагари арзишҳои муқаддаси миллӣ ва ифтихори ҳар фарди тоҷик мебошанд.